11 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Сангистони ноҳияи Айне хати оби нӯшокиро ки барои 500 оила пешбинӣ шудааст мавриди истифода қарор доданд. Барои захираи оби тоза ва таъмини доимии мардум дар ҳама фаслҳои сол ҳафзи нигаҳдорӣ бо ғунҷоиши 100 метри мукааб бунёд шудааст ки барои сокинони деҳаи Сангистон тӯҳфаи арзанда дониста мешавад. хати оби ошомиданӣ тариқи чоҳи амудӣ аз умқи 35 метр ба воситаи обкашҳои махсуси барқӣ бароварда шуда ба минтақаҳои аҳолинишин ки дуртар аз саргаҳи он қарор доранд дастрас карда шуд. лоиҳаи хати оби нӯшокӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд татбиқ шудааст ва амалишавии он қадами устувор дар роҳи расидан ба ҳадафҳои созанда мебошад. бунёди иншоот моҳи майи соли равон оғоз гардида дар муҳлати муайяншуда ва бо сифати баланд анҷом ёфтааст. барои анҷоми корҳои сохтмон беш аз 30 мутахассиси маҳаллӣ ба кори муваққатӣ таъмин буд. мавриди зикр аст ки деҳаи Сангистон аз минтақаҳои сераҳолии ноҳияи Айнӣ ба шумор меравад ва марҳилаи рушду пешрафти он замони солҳои соҳибистиқлолӣ дониста мешавад. ҳоло шумораи аҳолии ин деҳот тибқи нишондодҳои оморӣ ба ҳолати моҳи январи соли 2025 ба беш аз 2475 кас мерасад. аз сабаби афзоиши шумораи аҳолӣ дар деҳаи Сангистон талабот ба оби тозаи ошомиданӣ зиёд ва аз ин ҳисоб маҳдудият ҷорӣ гардида буд. акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани хати оби нӯшокӣ сокинони деҳа шабунарӯзӣ бо неъмати табиӣ таъмин шуданд. хурсандии мо сокинони деҳаи Сангистон ҳадду канор надорад ки имрӯз ҳар як сокини деҳаи Сангистон бо оби ошомидании тоза таъмин гардид ва бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳиби оби нӯшокии тоза гардидем ва мо миннатдории самимонаи хешро ба пешвои ғамхору маҳбуби хеш ки ҳамеша ба фикри мардуми хеш ҳастанд баён месозем ва мо шукрона аз ин давлат миллат ва ватани ободи хеш мекунем. иқдоми мазкур дар заминаи пешниҳоди ҷаҳонии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба масоили обу иқлим аз ҷумла 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 амалӣ гардид. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастандаркорон барои ҳамраҳии онҳо дар амалишавии ҳадафҳои ҳукумати кишвар изҳори сипос намуда иҷрои ин амали хайрро намунаи ибрат ва шоистаи таҳсин арзёбӣ карданд. сокинони деҳаи Сангистони ноҳияи Айнӣ ба сарвару раҳнамои худ барои ғамхории пайвастаашон изҳори қадрдонӣ карда баҳри самгузорӣ дар ободӣ ва гулгулшукуфоии ватан омодагии худро таъкид намуданд. шукрона аз ғамхории пешвои муаззими миллат бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар деҳаи мо солҳои пеш ки аз оби нӯшокӣ танқисӣ доштем бо ташаббусҳои пайгаронии ҷаноби олӣ ба тариқи хати амудӣ ба 500 хоҷагӣ бо хати оби нӯшокӣ деҳаи моро пурра таъмин карданд. аз ин рӯ мо миннатдории тамоми сокинони деҳаро ба пешвои муаззими миллат баён менамоем. барои таъмини инфрасохтор 6 километр роҳи даруни деҳа ки маркази ноҳияро ба деҳаи Сангистон мепайвандад пурра мунфарш гардида баҳри ҳаракати бемамонияти нақлиёт шароити муносиб фароҳам оварда шуд. роҳи мазкур бо назардошти талаботи муосири роҳсозӣ бунёд шуда чароғон гардидааст. саҳми назараси сокинону шахсони ҳиматбаланди деҳа дар ҳамаи ин ободиҳо аз ҷониби сарвари давлат намунаи ибрат номида шуд.